раҷаби мирзо, журналисти шинохтаи тоҷик ва маъмури ахбор барои афкор, яке аз пуртарафтарин гурӯҳ дар сегменти тоҷикии фейсбук, рӯзи 16 июни соли 2022 бо нашри як муроҷиатнома ба унвони Рустами Эмомалӣ, раиси шаҳри Душанбе ва раиси Маҷлиси Миллии Тоҷикистон, хостори ба казияи таъқибу боздошти хабарнигорон Далери Эмомалӣ ва Абдуллои Ғурбатӣ дахолат кардани Рустами Эмомалӣ шуд. раҷаби мирзо иттиҳомоти насбурдани андоз ба зидди Далери Эмомалӣ ва гӯё ба кормандони милитсия муқобилат нишон додани Абдуллои Ғурбатиро дур аз воқеият номида навиштааст. Далери Эмомалӣ ҷои фирор накардааст ва ҳатто баъди қазияҳои ахир ҳам аз кӯчаҳои Душанбе ва навоҳии дигари Тоҷикистон видео гузориш мекард. ҳамин тавр ба навиштаи раҷаби мирзо, Абдуллои Ғурбатӣ низ ончунон танӯманд нест ки тавонад бо кормандони милитсия сар ба сар шавад. ин бар иловаи оне ки ахлоқи хуб дошта, аз ҳуқуқи худу дигарон хуб огоҳӣ доранд. муаллиф менависад: дар натиҷаи чунин мавқеъгириҳои мақомот ки мутмаинем аз беадолатии онҳо бармеояд, обрӯи давлат ва ҳукумати Тоҷикистон, хоса шаҳри Душанберо ки шумо барои имиҷи мусбати он талош доред, коҳиш хоҳад ёфт. раҷаби мирзо хотиррасон кардааст ки бархе аз гурӯҳҳои мухолифи дар хориҷ қарор дошта фаъолиятҳои Далери Эмомалӣ, Абдуллои Ғурбатӣ ва чанд журналисти мустақили дигарро проекти Рустами Эмомалӣ ба хотири нишон додани демократия дар Тоҷикистон арзёбӣ карда, ба фаъолиятҳои онҳо нобоварона баҳо медоданд. яъне онҳо мардуму дохили хориҷи мамлакатро бовар кунонидан мехоҳанд ки дар Тоҷикистон ҳеҷ гуна нишонаҳое аз демократия ва озодии сухан вуҷуд надорад. мо ба ин назарем ки ин ду нафар самимонаву содиқона ва беғаразона рисолати касбии худро иҷро мекарданд ва исбот менамуданд ки дар дохили кишвар ҳоло ҳам василаҳои гуфтани воқеиятҳо вуҷуд дораду барои гуфтани ҳақиқат набояд ба гурӯҳҳои иртиҷоиву мухолиф рӯ овард. дар сурати ниқорталабона муносибат кардани мақомоти Тоҷикистон бо ин ду нафар, танҳо онҳо ба нирӯҳои беруна далел хоҳанд доду бас, навиштааст раҷаби мирзо. ӯ аз Рустами Эмомалӣ хостааст ки назорати қазияи мазкурро шахсан ба зимма бигирад то шахсони манфиатдор ки обрӯи худро аз давлат ва ҳукумат бештар медонанд, махсусан аз ҳоли ҳозир ки минтақаи мо зери бардхӯрдҳои ноаён аммо шадиди геополитикӣ ва геостратегӣ қарор дорад, суистифода карда натавонанд. земнан хабари боздошти ин ду фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ норӯзигии зиёд ва ноумедиро ба бор овардааст ки метавонанд аз ин ҳолат ҳар нирӯи манфиатхоҳу ғаразкор истифода намояд. бовар дорем масъала то ин ҳад нахоҳад рафт. Далери Эмомалӣ ва Абдуллои Ғурбатӣ ки пиромони масоили доғи ҷомеа видеогузоришҳо таҳия ва нашр мекарданд, рӯзи 15 июн дастгир шуданд. рӯзи 16 июн эълон шуд ки Далери Эмомалӣ ба напардохтани андозҳо аз фаъолияташ ҳамчун блогер ва паҳн кардани ахбори бардуруғ айбдор мешавад ва Абдуллои Ғурбатиро ба ҳамла ба кормандони милисияи ноҳияи Шоҳмансур гунаҳкор мекунанд. бино ба иттилои дарёфтӣ, дар пайи ин қазия достони ноҳияи Шоҳмансур Парвиз Ашуриён истодааст. ин достони 38сола писари вазири адлияи Тоҷикистон Музаффар Ашуриён ва домоди раиси додгоҳи олӣ Шермуҳаммад Шоҳиён будааст. ин бори аввал нест ки фарзандони раҳбарони баландпояи Тоҷикистон бо рафтори худ ба обрӯву эътибори волидони худ зарба мезананд.